Рӯзия Назарова имрӯз аз ноҳияи Айнӣ ба шаҳри Хуҷанд барои озмуни вилоятии ҳунарҳои қаннодӣ ва ҳалвопазӣ ташриф овард. Ӯ имрӯз 15 намуд ҳалвои омода намудаи худро дар ин озмун ба намоиш гузошт. Он ҳалвоҳое, ки Рӯзия омода менамояд, гуногун буда, аз рӯи таъм аз ҳамдигар фарқ доранд. имрӯз мо занони ҷамоати шамтучи ноҳияи Айне хеле сарфарозем аз сиёсати падаронаи сардори давлатамон, президенти кишвар, пешвои миллат Эмомалии Раҳмон хеле сарфароз ҳастем, ки имрӯз рӯзи анъанаҳои миллӣ аст, ки ҳавлопази беҳтарин дар вилоят бояд ҷой гирад. мо аз ин сарфароз шуда аз худи ноҳияи дурдасти Айне омадем. зиёда аз 10 намуди ҳалвои миллиро имрӯз мо муаррифӣ мекунем. Дар майдони назди театри давлатӣ Масака ва мусиқии Камоли Хуҷандӣ давраи вилоятии озмуни ҳунарҳои қаннодӣ ва ҳалвопазӣ доир шуд. Дар ин озмун қаннодон аз шаҳру навоҳии вилоят, ҳунармандон ва ширкатҳои истеҳсоли маҳсулоти қаннодӣ маҳсули дастонии хешро манзури ҳозирин намуданд. имрӯз як рӯзе аст, ки мо яке аз озмунҳоро дар вилоят ҷамъбаст мекунем. ин озмуни ҳунарҳои қаннодӣ ва ҳалвопазӣ аст, ки дар доираи иҷрои амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон рақами 1140 аз 13 декабри соли 2018, амри раиси вилоят рақами 16 аз 15 январи соли 2019 ва қарори раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷабои Аҳмадзода рақами 227 аз 13 майи соли равон баргузор мешавад. дар шаҳр ноҳияҳо дар доираи иҷрои амри зикргардидаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва амру қарори раиси вилоят озмун натиҷагирӣ карда шуд. ғолибони озмун ба даври вилоятӣ рохат гирифтанд ва имрӯз мо натиҷаи кори ҳамаи он ҳунармандон, ҳамаи соҳибкорон ва корхонаҳои саноатиро ки буд мо дидем. Саломат Аламзода сокини шаҳри Бӯстон мебошад. Ӯ дар Федератсияи Русия бо ихтисоси қаннодӣ такмили ихтисос намудааст. Саломат барои ин озмун дастурхони афсонавӣ боз кард. Дар ҳар як ширинии омода кардааш қаҳрамонони афсонавӣ табиати Тоҷикистонро инъикос намуд. иное ман Россия ба хонда омода кор мекардам. Россия ба ҳозир бошад дар хонаам хелпухтаю ва заказ гирифта ама баъд пешниҳод мекунам. ҳозир ма гулро, кӯҳҳои Тоҷикистонро, кукла, либоси чакан, либоси миллӣ, атлас, майдачош, ҳамаш атлас, ҳар намуд атлас, парчам, детский ва ё гулҳо. ҷоиз ба зикр аст, ки ҳиссаи ширкатҳои истеҳсолии шаҳри Хуҷанд дар маҷмӯи истеҳсолоти анвои шириниҳои вилояти Суғд дар намоиш назаррас буда, аз 5097 тонна маҳсулоти истеҳсолшудаи соли ҷорӣ 2778 тоннаашро ширкатҳои қаннодии шаҳри Хуҷанд истеҳсол намуданд. ҳамин тавр давраи вилоятии озмунии ҷумҳуриявии ҳунарҳои қаннодӣ ва ҳалвопазӣ аз рӯи бахшҳои қаннодӣ ва ҳалвопазӣ ҷамъбаст карда шуд. аз рӯи бахши қаннодӣ ҷои аввал насиби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди як лаҳзаи шаҳри Хуҷанд гардида, мақоми дуюмро қаннод аз шаҳри Бӯстон Саломат Аламзода ва ҷои сеюмро қаннод аз шаҳри Гулистон Гулчеҳра Машарипова ба даст оварданд. ғолибони озмун аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд бо тӯҳфаҳои диплом сарфароз гардида дар давраи ҷумҳуриявӣ рохат ёфтанд.